салом бародарони азиз, дур аз ватан, бародароне ки умуман дар ҳамаи гӯшаву канори дунё ҳастед, бо мо ҳастед. Ана бародарони азиз, ман дар канали дар Adna Classic зиёда аз 742 дӯст дорам. Ана дар рақамҳои телефонӣ ки бошад 465 та ки ҳамагӣ мешаванд 1207 бародар дӯст дорам. 1207. Агар аз ами 1207 нафар 207 нафараш агар бо интернет сар кор надошта бошад, фарз кардем 1000 нафари гараш тақрибан сайти интернетӣ доранд. бародарони азиз, мо дар канали мо ҳатман обуна шавед. Канали мо Назримат Ҳаётов ҳаст ки мо ҳамарӯза бо барномаҳои худ пешкаши шумо барномаҳои худро пешкаши шумо мекунем. Ана аз ҳамаи бародарон ки дар канали мо обуна ҳастанд, дӯстони гиромиқадр ки моро қадр карданд, миннатдорем. Бародарон 152 нафар дар канали мо обуна ҳастанд. ман даъват ба амал меорам ки бародароне ки шумо бар ман дӯст ҳастед, маро эътироф мекунед, ман шуморо эътироф мекунам, ҳатман дар канали мо обуна шавед ва ба дӯстони худ наворҳои моро пахш кунед, то ки пешрафти кори мо дар дасти шумост. Бо мо бошед.